идораи маорифи Балҷувон ду омӯзгори як мактабро барои рафтори гайри педагогӣ нисбат ба шогирдон ҷазои интизомӣ додааст. Дилбар Абдуҳакимова ва Ганҷина Аҳмадова омӯзгорони мактаби рақами 4 дар деҳаи Оқбулоқи ноҳия, яке барои химча задани кӯдакон ва дигаре барои сабт кардани ин ҳолат дар телефон огоҳӣ гирифтанд. ҳодиса ҳафтаи пеш рух дод ва сабти ин навор ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт. дар навори 1 дақиқаӣ дида мешавад ки зоҳиран омӯзгори хонандагонро ҳангоми ворид шудан ба дохили бинои мактаб бо навбат химча мезанад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин наворро бо ишора ба асари Садриддин Айнӣ мактаби кӯҳна номида аз чунин шеваи ҷазо додан интиқод карданд. Дилбар Ҳакимова, омӯзгори фанни забон ва адабиёт ки таҷрибаи беш аз 20 солаи корӣ дорад, мегӯяд ҳадафаш танбеҳи хонандагон буд. ӯ гуфт танҳо хонандаҳоеро ҷазо дод ки ба таъкидҳои пай дар пай қоидаҳои мактабиро риоя накарданд. ин гурӯҳи хонандагон ба гуфтаи ӯ муйсари бетартиб доштанд ва беинтизомӣ мекарданд. ҷазои интизомии ду омӯзгор барои рафтори гайри педагогӣ нисбат ба шогирдон дар ҳолест ки шеваҳои тарбияи кӯдак дар мактабҳои Тоҷикистон як мавзӯи баҳси ҳамешагист.